ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. Айни замон дар Ленинград қарор дорем, ноҳияи Рудакӣ. Дар инҷо худи гардиши Ленинград, болотар гардиши фабрика ва рост роҳ ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи чойхона ва маркази ноҳияи Рудакӣ. хонаи фурӯшии имрӯз замон дӯстони азиз дар ман ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Дар ҳамин бино дӯстони гиромӣ чӣ хеле мебинед, фасадашро аллакай заресам ба наздикӣ тамом мекунам. бино саи раҳда ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафт. инҷо дӯстони азиз ҷои зинапоя, ҷои лифт, барқ, об ва хонаи фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. духонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошона иборат аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо ҳоҷатхона, ҳаммом, якум, дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва ошхона. ҳоҷатхона дӯстони азиз, ҳаммом, ин бошад якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар якум ҳуҷра боз дар инҷо як ҷои холӣ ҳаст, метавонед ҳамчун гардироб кунед дӯстони азиз. гардироб, кладовка, метавонед курпачотон дар он ҷо монед. чизи хуб аст. ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар Ленинград ҷойгир аст, назди раҳи Калонда ҷойгир мебошад дӯстони азиз. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ умуман мушкилӣ нест. ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе, ҳам ба тарафи ноҳияи Рудакӣ ба ҳазор рафта метавонед дӯстони азиз. мости 46 микрорайон на он қадар дур мебошад. баъд аз он мактаб, боғчаи кӯдакона, масҷид, коллеҷи тиббӣ, бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград, ҳамашон дар назди бино ҷойгир мебошанд дӯстони азиз. ҳамашон наздик ҳастанд. ва ин бошад ошхона. иҷозати ремонт ҳаст дӯстони азиз. дар роҳи асоси аллакай часпондагиан иҷозати ремонт ҳаст. дома дӯстони азиз, насиб бошад моҳҳои тирамоҳда аллакай месупоранд. нархи хона 250 000 сомонӣ боз савдо мешавад, срочно фурӯхта мешавад дӯстони азиз. ба соҳиби хона срочно пул лозим аст, барои ҳамин фавран фурӯхта мешавад. фурсати беҳтаринро аз даст натиҳед дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунем, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.